оё шумо ягон бозиеро тамошо кардаед ки дарвозабон ягон бозингари дигари даста бошад? ин гуна ҳолатҳо зиёд рух медиҳанд ва мо имрӯз 10 ҳолатеро мегӯем ки дигар бозингарон дарвозабонро иваз карда бозиро идома медиҳанд. ҷоми ҷаҳони қатар 2022 дирӯз расман оғоз гардид ва мизбони мусобиқа дастаи қатар натавонист муқобили Эквадор муваффақ шавад. имрӯз бозиҳои ҷолиб миёни мунтахабҳои Англия бо Эрон, Сенегал бо Нидерланд ва Амрико бо Уэлс доир мешаванд. фурсати беҳтарини тамошои бозиҳоро бо ширкати 1x аз даст надиҳед ва аз коэффициентҳои баланди он фоидаи пулӣ ба даст оред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус $100 бо промокоди TouchFood. ссилкаи зарури дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз мусобиқаи бонуфузи аврупоӣ Лигаи чемпионҳо оғоз хоҳем кард. вақте Клаудио Браво дарвозабони Манчестер Сити муқобили ҳамлагари Аталанта қоида вайронкунӣ кард, довар ӯро аз майдон хориҷ кард. бечораи Сити дигар дарвозабон надошт ки ба майдон барорад. Эдерсон қаблан ҷароҳат бардошта буд ва ба ҷояш бозингари чилигиро бароварданд. ба ҳамин хотир Гвардиола маҷбур шуд ки дигар бозингарро барои 10 дақиқаи боқимонда ба он мавқеъ гузорад. Кайл Уолкер он қаҳрамон гашт. аҷоибаш ҳамин ки Уолкер сейфҳои зиёд нисбат ба худи дарвозабонро ба қайд гирифт. Уолкер ягона футболбози англис нест ки ин корро карда бошад. Ҷон Терри низ бо ин ҳолат рӯбарӯ шудааст. бозии премер-лигаи Англия муқобили Рединг соли 2006 буд ки чех бо ҳамлагари рақиб бархурди шадид доштанду аз майдон бо занбар бароварданашон. Челси дигар дарвозабон надошт ва ҳамин хел шуд ки Ҷон Терри дарҳол дар мавқеи дарвозабон бозиро идома дод ва аз уҳдаи вазифаи қабул кардааш низ баромад. аз Терри ҳам зеботар Рио Фердинанд бозӣ кардааст. ҳикояи ӯ чунон ҷолиб аст ки ӯ ҳатто пеналтиро рӯбарӯяш дида буд. дарвозабон бо сабаби қоида вайронкунӣ дар ҷаримагоҳ корти сурх гирид. Фергюсон дар мавқеи дарвозабон Фердинандро гузошт ки баъдан пеналти интизораш буд. агар пурсед ки чӣ шуд, албатта ки гол. вале новобаста аз ин Рио самти тӯбро дақиқ маълум кард. дар бисёре аз маврид ба ҷои дарвозабон ҳимоятгаронро мегузоранд. ин ду қаҳрамон ҳам ҳимоятгарони марказӣ буданд ки аз тӯбгардонӣ ҳарос надоштанд. вале боз як ҳамлагари машҳури англис низ ҳаст ки аз маҷбурӣ дар дарвоза гузошта шудааст. бале Ҳарри Кейн мошини голзанӣ на танҳо дар ҳамла, балки дар ҳимоя ҳам ҳунари хуб доштааст. баъди он бозиаш дигар сармураббӣ медонад ки дар ҳолатҳои зарурӣ аз кӣ истифода барад. ҳамлагаре ки аллакай хетрик дар Лигаи Аврупо карда буд, баъди корти сурх гирифтани Лорис дарвозабон шуд. баъди чанд дақиқаи бозӣ ӯ зарбаи ҷаримавиро гардонид ки ба пуррагӣ муваффақ шуда натавонист. хайр, агар Кейн айрон накарда бошад, пас бинед ки Пеле дар дастаи Сантос чӣ кор кардааст. монанди Кейн, Пеле дар бозӣ хетрик кард. баъдан аз ноилоҷӣ ӯро дар мавқеи дарвозабон гузоштанд, вале мутаассифона на ӯ ва на ҳамлагари англис натавонистанд ки сейви зарурӣ барои дастаашон кунанд. новбаста аз ин аҷиб аст ки чаро сармураббиҳо аз ҳимоятгарон нею маҳз ситораҳои дастаро дар он мавқеъ интихоб карда буданд. вақте Трап соли 2018 дар бозӣ барои ҷоми Фаронса корти сурх гирифт, ба ҷои ӯ Неймарро гузошта буданд. интихоби ҷолиб. Дани Алвес бошад зуд ҳамаро ба уҳда гирифта худаш истод ки ғалабаи дастаро нигоҳ дорад. ин рӯзҳо мегузаранд, вале қаҳрамонии футболбозон аз хотирҳо фаромӯш намешаванд. ҳанӯз дар аввали сол мо шоҳиди ду ҳолати ба ин монанд дар бозиҳои африқоӣ шуда будем. мо дидем ки ҳимоятгари канории чапи Камерун Шакар Алхадар тамоми бозиро бо либосҳои дарвозабон гузаронид, зеро дарвозабони асосии он даста бемории коронавирус шуда буд. ҳимоятгар бисёр бозии зебо нишон дода 4 сейв кард ва аз вазъиятҳои хатарнок чанд маротиба дарвозаашро эмин нигоҳ дошт. мунтахаби Камерун муваффақ нашуд, вале Шакар бо ин кораш дар таърих исми худро сабт кард. мо ҳамчунин Серж Ориёро дар ин мавқеъ дидаем ки вақти ҷароҳат бардоштани ҳамдастааш зуд ӯро иваз карда дарвозаи дастаашро муҳофиза карда буд. пеш аз ба Тоттенхем омаданаш ӯ маҳз бо ҳамин ҳунари волояш диққати дигаронро ба худ ҷалб карда буд. дар бораи Тоттенхем ки гуфтем, фаромӯш накунед ки Ҷон Ошеа ван дер Сарро муқобили ин даста иваз карда буд. ӯ аз уҳдаи вазифааш баромада иҷоза надод ки рақиб голро марбути номи хеш кунад. ин гуна ҳолатро дар Бундеслига ҳам вохӯрдан мумкин, вақте Лейман корти сурх гирифту ҳамлагари Боруссия Дортмунд Ян Колер ӯро дар майдон иваз кард. ин ҳамлагарро на танҳо барои қади баландаш он ҷо гузоштанд, балки пеш аз ҳамлагар шуданаш ӯ дар мавқеи дарвозабон бозӣ мекардааст. боз киро нагуфта мондем? ягон ҳолати мазкур ба ёдатон омада бошад, ҳатман дар комментария нависед. то наворҳои баъдӣ, хайр дӯстон.